салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд бо беҳтарин хабарҳои олами варзиш рӯи экранҳои шумост. рафтем. таҳаввулот дар олами футбол. имрӯз футбол мурд ё аз нав зинда шуд, касе намедонад. барои баъзеҳо мурд ва барои баъзеҳо хуб шуд. агар нақшаҳояшон кор диҳад, соли оянда ин дастаҳоро мо дигар дар лигаи чемпионҳо намебинем. Милан, Арсенал, Атлетико Мадрид, Челси, Барселона, Интер, Ювентус, Ливерпул, Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид ва Тоттенхем. инҳо аллакай ҳамчун дастаҳои таъсисдиҳанда иштирокчии доимии Суперлига гардиданд. шаби гузашта Суперлигаи деринтизор расман созмон дода шуд. УЕФА ва ФИФА ҳамчун ниҳодҳои муқобили Суперлига аз ҳамин рӯз зидди ин созмони футболӣ ҷанг эълон карданд ва фазои футболи дунёро ба ду гурӯҳ тақсим сохтанд. яъне дастаҳои Суперлига дигар ба Лигаи чемпионҳо кор надоранд ва ҳатто шояд аз чемпионатҳои дохилӣ берун карда шаванд. 12 дастаи машҳури Аврупо аз таъсиси Суперлига эълон карданд ва ин чӣ гунае гуфтем дар пайи худ баҳсу ҷангу тарафкашиҳои зиёдеро ба бор овард. шумо шояд огаҳ бошед ки таи чанд соли охир дар Аврупо доир ба лоиҳаи таъсиси Суперлига ба қавле гапу калочаҳо хеле зиёд буд ва ин дастаҳои машҳури Аврупоро ба ду гурӯҳ тақсим намуда буд. барои онҳое ки аз ин лига огоҳ нестанд, мухтасаран маълумот медиҳем ва бармегардем сари мақсад. чанде аз бошгоҳҳои машҳури аврупоӣ барои таъсиси мусобиқаи махсусе бо номи Суперлига ба ҳам омаданд ки дар ин мусобиқа танҳо топ дастаҳои аврупоӣ иштирок мекунанд. он дастаҳое ки аъзои Суперлига ҳастанд дар мусобиқаҳои Ассотсиатсияи футболи Аврупо аз қабили Лигаи чемпионҳо ва Лигаи Аврупо иштирок карда наметавонанд. дар мусобиқаҳои мавсимии Суперлига 20 даста метавонанд иштирок намоянд ки 15 тои он ҳамчун таъсисдиҳанда иштирокчии доимӣ мешаванд ки чӣ хеле гуфтем аллакай 12 тоаш маълум аст ва то оғози мусобиқа 3 тои дигараш ҳамроҳ хоҳад шуд. 5 дастаи боқимондаи дигар ҳар оғози мавсим пайваст мешаванд ва ин ҳамон дастаҳое ҳастанд ки дар мавсими гузашта дар мусобиқаҳои дохиливу байналмилалӣ натиҷаҳои дилхоҳ ба даст оварданд. раҳбарии Суперлигаро бошад президенти бошгоҳи Реал Мадрид Флорентино Перес бар уҳда дорад ва ӯ дар изҳороти охири худ гуфтааст ки мо кӯшиш мекунем он нофаҳмие ки дар ин масъала миёни мову УЕФА ва ФИФА ба амал омадааст бартараф созем ва рақобатҳои Суперлига ҳамон вақте оғоз мешаванд ки масъалаҳои пандемия ба пуррагӣ дар Аврупо бардошта шавад. гуфта мешавад ки тибқи нақша рақобатҳои Суперлига аз моҳи августи соли ҷорӣ оғоз мегардад. тафовути қоидаҳои Суперлига аз дигар мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ дар он аст ки ҳамин 20 дастаи иштирокчӣ бо ду гурӯҳ тақсим мешаванд ва 10 дастаӣ аз ҳар гурӯҳ миёни худ рақобат мекунанд. дастаҳои мақомҳои аввал, дуюм ва сеюм ба таври автоматӣ ба марҳилаи якчорниҳоиро хат мегиранд ва дастаҳое ки дар мақоми чоруму панҷум ҳастанд барои як ҷои холии марҳилаи якчорниҳои мубориза мебаранд. ёдовар бояд шуд ки тибқи оинномаи лоиҳа рақобатҳои лигаи мазкур танҳо дар миёнаи ҳафта дар назар дошта шудааст то ба бозиҳои дастаҳои аъзо дар чемпионатҳои дохилӣ халал ворид насозанд. қаблан доир ба таъсиси Суперлига ниҳодҳои бузурги футболӣ аз қабили УЕФА ва ФИФА зид баромада буданд ва ҳатто саҳифаи расмии УЕФА дар Твиттер дар ин маврид мавқеи худро чунин арзёбӣ карда буд: ҳар дастае ки ба лигаи мазкур аъзо мешавад дар мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ дода намешавад ва дар бо ФИФА мо кӯшиш мекунем ки ҳатто бозигарони дастаҳои мазкур дар ҳайати мунтахабҳошон роҳ дода нашаванд, навишта буд саҳифаи расмии Ассотсиатсияи футболи Аврупо яъне УЕФА. акнун ҳоли ҳозир ҳамагон аксулъамал ё худ изҳороти асоситарин ниҳодҳои футболӣ УЕФА ва ФИФАро интизоранд ки чӣ бархурде мекунанд. агар онҳо низ ба ин лоиҳа ҳамроҳ гарданд, пас дигар бовар кунед ман футбол тамошо намекунам. агар зиддият нишон диҳанд, ман футбол тамошо мекунам, вале фақат Суперлигаро. акнун дирӯз кулли мухлисони футбол шоҳид гардиданд ки аллакай 12 дастае ки дар боло номбар кардем ҳамчун таъсисдиҳанда аъзои лигаи мазкур гардиданд ва ҳатто Перес гуфтааст ба хотири беш аз 4 миллиард мухлиси футбол мусобиқаи баландтарини дунёӣ миёни бошгоҳҳои бузурги Аврупо таъсис дода шуд. инро мегӯянд вақте пул аз арзишҳо дида зуртар мебарояд. чӣ хеле гуфтем таъсиси ин лига дар баробари тарафдорони зиёдеро ба ҳам овардан инчунин зиддиятҳои бешумореро низ ба бор овардааст. имрӯз фазои футболӣ он гунае ба истилоҳ пурталотун буд ки ба қавле сару калобаатро гум мекардӣ. як нафар тарафдорӣ мекард, нафари дигар зид.
то ҳамин соат паёмадҳои хушу нохуши ин мавзӯъро ҷамъ овардем ва бубинед ки назарҳо дар ин мавзӯъ чӣ хел аст. сомонаи расмии барселона навиштааст ки пандемия ба мо нишон дод ки барои рушди футбол дар замони муосир таъсиротҳои маркетингӣ зарур аст. аз ин рӯ барои равнақ додани футбол ва пеш рафтани бошгоҳ бозиҳои сифатан хуб ва даромадҳои калони пулӣ барои кулли бошгоҳҳои футболӣ зарур меояд. пойгоҳи хабарии машҳури Associated Press чанде пеш зимни як хабар навиштааст ки суперлига ба уефа ва фифа муроҷиат кардааст ки маблағи буҷети лига аз 4 миллиард евро зиёд аст ва дар кашмакашиҳои судӣ шумо наметавонед бо мо зиддият нишон диҳед. мо ҳама чиро аз рӯи қонун ва оинномаҳои ниҳодҳои дахлдор анҷом додаем. премер-лигаи русия дар сомонаи расмии худ пуштибонӣ аз мавқеи уефа намуда гуфтааст ки дар ҳар қарору зиддиятҳои ассотсиатсия мо бо шумо ҳастем. ассотсиатсияи бошгоҳҳои аврупоӣ низ қарор ва мавқеи уефаро пуштибонӣ мекунад ки то ҳол аз он ниҳод чизе дар ин маврид имрӯз изҳороте нашудааст. саҳифаи асосии иҷтимоии мухлисони арсенал сомонаи расмии бошгоҳро ишора карда навиштаанд ки марги арсенал ҳамчун ташкилоти варзишӣ. ҳабиб нурмагомедов низ акси ин хабарро ворид карда навиштааст ки фақат ҳаминаш не. хулас то чанд лаҳзаи бархурдҳо нисбати ин мавзӯъ зиёд буд ва идома дорад. пагоҳ мебинем ки тақдири футболи дӯстдоштании моро чӣ интизор аст. дастаҳои бузурги аврупоӣ аз қабили бавария мюнхен, боруссия дортмунд ва псж расман аз азоги бо суперлига даст кашиданд ва гуфтанд ки таъсиси ин лига маҳви футбол аст. агар ҳамин шабу рӯзҳо уефа дар мавқеи худ нисбати ин масъала устувор бошад, пас гуфта метавонем ки имсол бахт бар рӯи псж хандид. дастаҳои аъзои суперлига манчестер сити ва реал мадриду челси аз лигаи чемпионҳо барканор карда мешаванд ва псж ки аъзогии ин лигаро надорад ба таври автоматӣ чемпиони лигаи чемпионҳо хоҳад гардид. хулас дӯстон, ин намедонам бад аст ё хуб аст ки аллакай қадами муҳимтарин гузошта шуд. танҳо интизор шудан дар кор рақобатҳо кай оғоз мешаванд. унҷо чандин бошгоҳҳо, ассотсиатсияҳо ва ниҳодҳои футболӣ зиданд, баъзеҳошон тарафдор, аммо барои ман барои як мухлиси оддӣ беҳтарин кор аст. ҳар ҳафта як бозии зур миёни топ дастаҳои аврупоиро тамошо мекунам. чӣ гуфтед? мегузарем ба фазои дигари варзишӣ. шумо ютуб блогерони бародар Джейк Пол ва Логан Полро ёд доред? онҳо доим боксчӣ ва рафтгарони машҳуртаринро ба рақобат даъват мекарданд. аз Конор сар карда то Флойд Мейвезеру ҳабиб нурмагомедов варзишгароне ҳастанд ки бо ин бародарон замоне танишҳои лафзӣ доштанд, вале дар охир мисле ки ба қавли зурҳои дунё назарашон ин ду ютуб блогерро нагирифт ва ҳатто баҳри ҳифзи шарафи худ аз пулҳои калон даст кашиданд. дирӯз Джейк Пол исбот кард ки ӯ варзишгарони машҳурро ҳам то барои ба истилоҳ пиар ё даромади пулӣ ба рақобат даъват накардааст, балки ӯ тавони бо онҳо дар рингу октагон рақобат карданро дорад. дирӯз рақобати деринтизор миёни Джейк Пол ва собиқ чемпиони ташкилоти размии Беллатор Бен Аскрен баргузор шуд ва дар раунди 2 дақиқагаи аввали рақобат, яъне пас аз чанд лаҳзаи оғози бокс, блогер Джейк Пол бо як зарбаи обдор собиқ чемпионро ба нокдаун фиристод. то ҳамун сонияи нокдаун идораи рақобат низ бар нафи Джейк Пол буд. ин сеюмин рақобати Джейк Пол аст ки дар ринги бокс бачаҳо зур буданд ки зурҳоро ба ҷанг даъват карданд. фақат онҳо хостанд яку якбора аз боло сар кунанд. дар чемпионати футболи Болгария дирӯз як саҳнае ба миён омад ки ҳамагонро ҳайрон сохт. дар бозии миёни дастаҳои Царско Село ва ССКА як бархурд ба амал омад ва довар бояд ҳимоятгари дастаи ССКА Ивай Марковро ба корди зард ҷазо медод. ин бархурд дар дақиқаи 63 ба миён омад. довари майдон Радослав Гиҷенов барои Ивайро ҷазо додан аз ҷайби худ бояд корди зард мебаровард, аммо мутаассифона довар аз ҳеҷ ҷайби худ корди зардро пайдо накард. баъдан маълумаш гардид ки корди зардро ӯ ҳангоми танаффус дар утоқи либосивазкунӣ фаромӯш кардааст. довари майдон бозиро барои чанд лаҳза манъ кард ва яке аз ёрдамчиҳояш корди зардро ба довар баргардонд ва довар онро ба Ивай нишон дод. довар ба фикрам гумон кард ки корди ӯро кадом бозигари корди зарддор дуздидааст, чун ӯ дар ҳамин бозӣ як бозигарро 2 корди зард дода аз майдон ронда буд. марафони Авачинский дар минтақаи Камчаткаи Русия дирӯз бо фоҷиа ба анҷом расид. дар мусобиқаи лижаронии пойгаи 60 километра лижаронҳо ба суръати баланд ҳаракат мекарданд. дар километри 30 пайраҳаи 60 километра лижарони 56-солаи аз Краснодар аз уҳдаи идораи ҳаракат баромада натавонист ва бо дарахте бархурд мекунад ки навори он аллакай дар саҳифаи Твиттер гузошта шудааст. ёрии аввал ва кӯмаки табибон ба зинда мондани ӯ таъсире намегузорад ва мард дар ҷои ҳодиса вафот мекунад. инро
пойгоҳи маҳаллии Камчатка сегодня расонаӣ кард, вале дар мавриди шахсият ва дақиқияти фоҷиа касе иттилоъе намедонад. дӯстон, дидед ки як иштибоҳи хурдакак дар як сония зиндагиро куллан тағйир медиҳад? эҳтиёт ними ҳаёт. аз рӯзе ки Пеп Гвардиола ба Манчестер Сити омад, ҳама чӣ хуб шуд. дар Премер-лигаи Англия ин даста як нав сабки хуса пайдо карду ба шикасташ ҳар даста ба қавле қувват надорад. аммо дар мусобиқаҳои байни аврупоӣ мисле ки як тилисм ё як нокомии дунболагир аст. дар 5 соли фаъолияташ бечора нав ба марҳилаи нимниҳоии Лигаи Чемпионҳоро ёфт ва барои финал баромадан ҳамаи нерӯи худро сарф хоҳад кард. аммо шурбахтии Гвардиоларо бинед ки яроқи асосияш Кевин Де Брюйне дар бозии муқобили Челси дар даври нимниҳоии ҷоми Англия ҷароҳат бардоштааст ва гумон меравад ки дар бозии муқобили ПСЖ ба майдон набарояд. инро худи Гвардиола ба журналистон расонаӣ кардааст. ӯ гуфтааст ки пои Кевин дард дорад ва табибон бояд пагоҳ озмоиш гузаронанд. онҳо мегӯянд аз рӯи нишонаҳояш ба назар он қадар хуб наменамояд. гуфтааст Пеп Гвардиола. мо Манчестер Ситиро муқобили ПСЖ мебинем агар то он рӯз Лигаи Чемпионҳо зинда бошад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.